ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам ранги ҳарвақта Рамазон аз ҳамин канал. Боди хатар видеонаворро то охирша тамошо мекунем. Бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 156 сомонӣ. дӯстони азиз, касоне ки дар канали мо обуна шидагӣ неста, обуна шава. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон будед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Toyota Camry 1 соли барӯшаш 2016 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Объем мотораш 5 литраки сӯзишвори бензинай, коробка передачи автоматикай, нархаш 200 000 сомонӣ мебошад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан аст. мошин ҳамаи ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, 4 баллони нав, документош қатъи танировкаш 1 сола мебошад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, дуюм Hyundai Sonata соли барӯшаш 2016 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объем мотораш 4 литраки сӯзишвори бензинай, коробка передачи автоматикай, нархаш 194 000 сомонӣ мебошад. пробегаш 39500 километр аст ки ранги мошин кабуд аст, кузаш седан мебошад. мошин тозаакай, чхеле ки дидестен. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, ягон камбудӣ надорад, ягон ҷои задаги пусидагӣ ҳам надорад. американка мебошад. монитораш Android мебошад, задни камера дорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, сеюм Mazda 6 соли барӯшаш 2003 мебошад ки дар ҳолати нормалӣ қарор дорад дар Бохтар, Қурғонтепа. объем мотораш 2.0 литрай ки сӯзишвори бензин газай, коробка передачи механикай, нархаш 35 000 сомонӣ мебошад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан. мошин ҳама ҷош 100%. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, чорум Toyota Mark II соли барӯшаш 1995 мебошад ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объем мотораш 5 литрай ки сӯзишвори бензин газай, коробка передачи автоматикай, нархаш 28 000 сомонӣ мебошад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан. мошина состояниш отличная. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, панҷум Toyota Avansis соли барӯшаш 2004 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бохтар, Қурғонтепа. объем мотораш 1.8 литрай ки сӯзишвори бензинай, коробка передачи механикай, нархаш 56 000 сомонӣ мебошад. ранги мошин корешняй, кузаш седан мебошад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, документош 1 сола мебошад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, шашум Chevrolet Cruze соли барӯшаш 2010 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объем мотораш 1.6 литрай, сӯзишвори бензинай, коробка передачи автоматикай, нархаш 50 000 сомонӣ мебошад. ранги мошин мокри асфалтай, кузаш седан мебошад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад,
ягон камбудӣ надорад, ходовои мотораш 100% абагреф сидельни мебошад, мултирул дорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ҳафтум, Toyota Corolla соли барояш 2010 мебошад, ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 1.5 литрае, ки сӯзишвори бензинае. коробка передачи автоматика, нархаш 82 000 сомонӣ мебошад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан аст. мошин чӣ хеле ки мебинед тозаҳакай, салонаш кожаи салафан печ кардагие. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. айвагона японские. мошин камрасход мебошад. 100 километр 6 литр мехӯрад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, ҳаштум, Opel Caravan Простой соли барояшаш 1992 мебошад, ки дар ҳолати нормалӣ қарор дорад дар норак. объём мотораш 1.6 литрае, сӯзишвори бензинае. коробка передачи механикае. нархаш 14 500 сомонӣ мебошад. мотори мошин нав вагонӣ мондагиае. 4 баллони нав дорад. аккумулятораш нав мебошад. номерош транзитае. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, нӯҳум, Kia Rio соли барояш 2019 дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 1.6 литр мебошад, сӯзишвори бензинае. коробка передачи автоматика, нархаш 125 000 сомонӣ мебошад, ки ранги мошин серебристия, кузаш седан. мошин дар ҳолати нав қарор дорад. алиш намешавад, нав омадагия. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, даҳум, Hyundai Saliera соли барояшаш 2014 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. объём мотораш 1.4 литрае, сӯзишвориш бензинае. коробка передачи механикае. нархаш 75 000 сомонӣ мебошад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. агар харидори конкрет набошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар. сарбаланду хонаобод бошед.